Салом алейкум дӯстон, бисёриё пастилҳои покистонӣ мепурсиданд. Як одамарам ҳаст, ду одамарам ҳаст. номарои ватсапшон ҳаст, распродажа кардагиан 120 сум болоҳе бо ёрон сарчоқа майчият доранд. Адресшон бозори Корвон, Пажарка, дасти рост 4 ряд 119 дукон. рӯбарои хитобозори дию мешавад. Хаят бо номарошон ҳаст, занг занед, ватсап нависед. распродажам борашон беҳад арзон, сарчоқашон ай 4 сомон сар мешавад. турецкиам дорам, покистониам дорам, хитоиам дорам. чанд намуд сарчоқ дорам дӯстон. лайка дастгирӣ кунед то кам хеле видео бисёр шаванд. дар комментария нависед чӣ бори дар кӯре рекламатон мекунем. неки лайка дастгирӣ кунем. подписаться карданам фаромӯш накунед дар ютуб, дар тикток. киям хеле бисёр видео шаванд. ҳамаи намудча дорам, пастилҳои туркиям дорам, хитоиам дорам. ё ҳамаш пахтаи тозаи покистониае, 100% пахтаи. одамарам доранд, одамарам доранд. хай бовай пеш биём бинед. доставкарам доранд, дар ватсап шунависед, доставкарам мекунам. адреса гуфтем, номерошон дар ватсап номерошон нависагем, бо дар описания номерошон менависем. тамошо кунед. материалшон беҳтарин материалае. бо қайхтон пеш биём бинед, ёки зангшон занед, хеле адели сураташон рӯйтон мекунам. хай тамошо кунед дӯстон, лайка дастгирӣ кунед, подписаться кардан фаромӯш накунед. пешакаматон дар раҳмат.